тоҷикистон сарзамини бииштосо, диёри кӯҳҳои сарбафалак кашида, рудҳои муссафо ва меҳани мардумони меҳмоннавоз мебошад. инҷо ҳар гӯшааш як достон аст, ҳар водиаш як саҳифае аз таърих, ки моро аз гузашта то ба имрӯз ошно мегардонад. ноҳияи Данғара, ноҳие ки бо таърихи кӯҳан, табиати зебо, фарҳанги ғанӣ ва мардуми меҳмондӯсташ шӯҳрат дорад. ноҳияи Данғара дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир аст. ин ноҳия бо таърихи қадима, табиати рангоранг, фарҳанги ғанӣ ва мардуми заҳматқаринаш шӯҳрат дорад. ноҳияи Данғара дар минтақае қарор дорад, ки водиҳои ҳосилхез ва доманакӯҳҳои зебо ба ҳам меоянд. иқлими он якранг набуда, тобистони гарм ва зимистони нисбатан мӯътадил дорад. ин шароити табиӣ барои парвариши зироатҳои гуногун, боғу тогзорҳо ва рушди чорводорӣ мусоид аст. манзараҳои кӯҳӣ, саҳроҳои беҳаду канор ва заминҳои корам ба ноҳия ҳусни хос мебахшад. Данғара аз ҷумлаи минтақаҳое мебошад, ки таърихи он ба давраҳои хеле қадим мерасад. осори бостоншиносӣ ва ёдгориҳои таърихӣ гувоҳӣ медиҳад, ки ин сарзамин дар масири тамаддунҳои гуногун қарор доштааст. дар тӯли асрҳо Данғара ҳамчун макони зиндагии мардумони фарҳангпарвар, ҳунарманд ва деҳқонон шинохта мешуд. анъанаҳои ниёгон, расму оинҳои мардумӣ ва суннатҳои миллӣ то имрӯз дар ҳаёти сокинон зиндаанд. имрӯз ноҳияи Данғара ҳамчун яке аз минтақаҳои рушдёбандаи вилояти Хатлон шинохта мешавад. бо татбиқи барномаҳои давлатӣ, корҳои ободониву созандагӣ, бунёди роҳҳо, иншоотҳои иҷтимоӣ ва беҳтарсозии инфрасохтор, сатҳи зиндагии аҳолӣ тадриҷан боло меравад. Данғара бо қадамҳои устувор ба сӯи фардои ободу пешрафта ҳаракат дорад. мавзеи Золизар. Золизар яке аз мавзеъҳои бисёр муҳими таърихию бостонии ноҳияи Данғара ба шумор меравад. ин макон ҳамчун далели равшани тамаддуни қадимаи мардуми ин сарзамин шинохта шуда, ҷойгоҳи хоса дар таърихи минтақа дорад. мавзеи Золизар дар ҳудуди ноҳияи Данғара ҷойгир буда, аз нигоҳи ҷуғрофӣ дар минтақае қарор дорад, ки дар гузашта барои зиндагӣ ва фаъолияти инсон хеле мувофиқ будааст. наздикӣ ба манбаъҳои об, заминҳои ҳосилхез ва роҳҳои қадима, равоо аҳамияти онро дучанд мекунад. тибқи пажӯҳишҳои бостоншиносон, Золизар яке аз марказҳои сукунати қадима маҳсуб мешавад. дар ин мавзеъ нишонаҳои зисти инсон аз давраҳои хеле қадим пайдо гардидааст, ки аз рушди кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва ҳаёти ҷамъиятии сокинони он замон шаҳодат медиҳад. инҷо осори манзилгоҳҳо, зарфҳои сафолӣ ва дигар ашёҳои рӯзгор ошкор шуданд. мавзеи Золизар на танҳо ёдгории таърихӣ, балки қисми ҷудонашавандаи ҳофизаи фарҳангии мардуми Данғара мебошад. ин мавзеъ пайванди зиндагии наслҳои имрӯз ба гузаштаи хеш аст ва дар худ рӯҳи тамаддуни бостониро ҳифз мекунад. имрӯз Золизар метавонад ҳамчун яке аз самтҳои муҳими сайёҳии таърихию фарҳангӣ хизмат кунад.
осорхонаҳо дар ноҳияи Данғара нақши муҳим дар ҳифз ва муаррифии таърих, фарҳанг ва рӯзгори мардуми маҳаллӣ дорад. онҳо пайванди зиндаи гузаштаву имрӯз буда ба наслҳои нав худшиносӣ ва ифтихори миллӣ мебахшанд. осорхонаи таърихиву кишваршиносии ноҳияи Данғара маркази асосии нигаҳдории мероси таърихии ноҳия ба ҳисоб меравад. дар толорҳои он намунаҳои осори бостоншиносӣ, ашёҳои рӯзгори мардумӣ, олатҳои меҳнат, зарфҳои қадима, либосҳои миллӣ ва ҳуҷҷатҳои таърихӣ ба намоиш гузошта шуданд. ин осорхона таърихи Данғараро аз давраҳои қадим то замони муосир фаро мегирад. дар ноҳияи Данғара ҳунарҳои қадимаи гулдӯзӣ ба монанди рӯймоли миёни мардон барои тӯй, барои арӯстон тахти арӯсӣ, волишҳои гулдӯзӣ, инчунин куртаи чакан дар ноҳияи Данғара аз қадимулайён вақте ки мисол барои духтарро ба тӯй омода месозанд, аз аввал онҳо сару либоси арӯсро, либоси идонаи арӯсро бо тарзи гулдӯзӣ тайёр менамоянд. яъне аз саранҷом саркардагӣ бо курта бо ҳамаш бо тоқӣ гулдӯзӣ менамоянд, то ки мисол ин расми миллии тоҷикони мо фаромӯш нашаванд, аз насл ба насл раванд ва мо ҳифз намоем. мо кормандони осорхона кӯшиш менамоем ки бо занҳои ҳунарманд вохӯрӣ намуда ҳунарҳои қадимаро ҳифз намоем. осорхонаҳои ноҳияи Данғара на танҳо макони нигаҳдории ашё, балки маркази тарбияи маънавӣ ва тандурустӣ мебошад. дар ин ҷо экскурсияҳо, вохӯриҳо, дарсҳои кушод ва чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гардида ҷавонон ба таърихи ниёгон ва арзишҳои миллӣ ошно мешаванд. осорхонаҳои ноҳияи Данғара метавонад ҷузъи муҳими масирҳои сайёҳии таърихиву фарҳангӣ гардад. шиносоӣ бо осорхонаҳо ба меҳмонон имкон медиҳад ки на танҳо бо табиати зебо, балки ба таърихи амиқ ва фарҳанги ғании ноҳияро низ эҳсос намоянд. фаъолияти осорхона мамнунгоҳи ҷумҳуриявии Данғара аз соли 2001 оғоз шуд то ин ҷониб рафта истодааст. осорхона мамнунгоҳи ҷумҳуриявии Данғара дорои 4 шуъба мебошад: шуъбаи таърих қадим ва асрори миёна, шуъбаи мардумшиносӣ яъне этнография, шуъбаи таърихи муосир, шуъбаи ёдгориҳои таърихии ноҳия. дар ноҳияи Данғара бошад 127 ёдгориҳои таърихӣ мавҷуд мебошад. дар осорхона мамнунгоҳи ҷумҳуриявии Данғара то ин ҷониб 6107 адад нигора мавҷуд мебошад ки 111 таи он дар шуъбаи таърихи қадим, 612 та дар шуъбаи мардумшиносӣ, 1431 та дар шуъбаи таърихи муосир ба намоиш гузошта шудааст. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаи тандурустӣ дар ноҳияи Данғара ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба марҳилаи нави рушд ворид гардид. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи барномаҳои давлатӣ, низоми хизматрасонии тиббӣ тадриҷан такмил ёфта, сатҳу сифати кӯмаки тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар шуд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ, муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ дар ноҳияи Данғара таъмиру бозсозӣ шуда, бо таҷҳизотҳои муосири ташхису табобатӣ таъмин гардиданд. имрӯз бисёр аз муассисаҳои тиббӣ дорои дастгоҳҳои ташхиси ултрасадо, дастгоҳҳои ташхиси лабораторӣ, асбобҳои муосири ҷарроҳӣ, дастгоҳҳои физиотерапевтӣ ва табобатӣ мебошад. ин иқдомҳо имкон фароҳам овард ки дардмандон дар марҳилаи аввал ташхис шуда ба табобати саривақтӣ фаро гирифта шаванд. дастгоҳе ки дар назди мо қарор дорад, дастгоҳи электроэнсефалография ном дорад. ин асбоб барои муайян кардани кори системаи марказии асаб, алахусус кори мағзи сар хизмат мерасонад. яъне мефаҳмонад ки дар системаи марказӣ, яъне мағзи сари ҳамин инсон чӣ хел таҳаввулотҳо ба вуҷуд омадааст, яъне дуруст кораш дуруст аст ё не. агар дар дил гирем электрокардиография бошад, дар майнаи сар электроэнсефалография гузаронидан ҳатмист. дар соли 2025 мо тасмим гирифта будем ки ҳамин дастгоҳро дастрас намоем ва дар ҳамин саб мутахассис тайёр кунем. хушбахтона ин амал ба мо муяссар гашт ва ин дастгоҳ низ ба халқи кишвар айни замон хизматрасонӣ карда истодааст.
با مجهز شدن بیمارخانه‌ها با دستگاه‌های نو، سطح خدمت‌رسانی طبی به اهالی به مراتب بهتر گردید. اگر قبلا بسیار بیماران برای تشخیص و معالجه مجبور می‌شدند به مرکز ولایت یا پایتخت مراجعت نمایند، امروز قسم زیاد این خدمت‌رسانی‌ها در حدود ناحیه دنقره دسترس است. دستگاهی که در نزد ما قرار دارد، دستگاه کامپیوتر توموگرافی فعالیت خود را سال 2016 شروع کرده است. دستگاه نامبرده دستگاه زمانوی به شمار می رود و برای معاین کردن دلخواه بیماری‌های فوری و نقشه‌ای سیستم مرکزی عصب، سیستم استخوان‌ها، عضوهای هاضمه کاوکی بدن، عضوهای قفس سینه و غیره ها تشخیص نهایی مانده می تواند. ما از این دستگیری‌هایی که رهبر دولت با ما همروزه کرده ایستادند منت داریم و منتداری خود را، منتداری کلکتیو کارمندان را می‌رسانیم که برای ما طبیبان اینقدر شرایط فراهم آورده شده است. همزمان با بهتر شدن شرایط مادی و تکنیکی با مسئله تیار و بازآموزی متخصصان ساحه طب نیز توجه جدی ظاهر می‌گردد. طبیبان و کارمندان میانه طبی در کورس‌های تکمیل اختصاص شرکت ورزیده با اصول‌های معاصر تشخیص و طبابت شناس می‌شوند. این روند به بلند شدن سطح کسبیت و مسئولیت شناسی کارمندان ساحه مساعدت می‌نماید. همروزه در تمام روی دنیا علاخصوص در کشور عزیزمان جراحی‌های مینی اینوازیوی رشد کرده ایستادند. به اصطلاح جراحی لاپاراسکوپی میگیم، اندوسکوپی میگیم، در مجموع هم این رو جراحی‌های مینی اینوازیوی یا کم اینوازیوی نامیدن ممکن. و برای گذراندن چنین عملیات‌ها یک باره در بیمار گذراندن غیر امکان است. یعنی تیاری مکمل پیش از جراحی و در آن خیل اسباب‌ها ضرورت خود را دارند. برای عملی کردن همین نقشه‌ای که در نزد خود ما گذاشته بودیم و این چنین سپارشی به واسطه محترم وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان بود در این سمت رشد دادن، ما دستگاه را دسترس نمودیم و همه روزه در این دستگاه ما ترمیم میگذرانیم، یعنی دانش‌های عملی خود را صیقل میدهیم. یعنی این مانند به شکمی بیمار است و این با همون ویدیویی که در وقت جراحی استفاده میکنیم با همون مانند است. در این ما میدوزیم، میبندیم، میبریم، یعنی چی طوره که در انسان جراحی گذرانده میشد همین رو در عمل ولی به آدم. محض در دوره صاحب استقلالی ساحه تندرستی ناحیه دنقره امکانی رشد و نوسازی را پیدا کرد. دستگیری پیوسته دولت جلب سرمایه‌گذاری، نوسازی انفراساختور و وارد نمودن تکنولوژی‌های معاصر زمینه فراهم آورد که ساحه به طلبات زمان مطابق کرده شود. امروز ساحه تندرستی در ناحیه دنقره به مرحله استواری رشد رسیده، بیمارخانه‌ها و مؤسسه‌های طبی با دستگاه‌های تشخیص و طبابت معاصر مجهز گردیدند. این همه دلیل روشن توجه دولت به سلامتی انسان، ثروت اساسی جامعه میباشد. مرکز رشد ملکه‌ها در ناحیه دنقره یکی از مؤسسه‌های مهم اجتماعی و تعلیمی به حساب می‌رود که در زمان صاحب استقلالی با هدف بلند برداشتن سطح کسب آموزی، شغل اهالی و دستگیری جوانان تأسیس و رشد یافته است. مرکز رشد ملکه‌ها اساساً به آموزش کسب‌های معاصر و عنعنوی روانه گردیده برای جوانان، زنان و دختران و شهروندان بیکار امکان از خود نمودن هنرهای سرطلب را فراهم می‌آورد. هدف اساسی تیار نمودن متخصصان عملی برای بازار مهنت و کاهش دادن سطح بیکاری در ناحیه می باشد. مرکز رشد ملکه‌های کسبی در ناحیه دنقره 24 می سال 2024 با تشبثی اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاریشان به ناحیه دنقره افتتاح یافته است. عین حال در مرکز
як бинои таълимии маъмурии 4 ошёна барои 130 касбомӯз дар як баст ва як бинои хобгоҳ иборат аз 4 ошёна бо тамоми шароитҳо мавҷуд мебошад. дар бинои хобгоҳ барои 150 нафар касбомӯзон кати хоб пешбинӣ шудааст. дар давоми фаъолияти марказ зиёда аз 1200 нафар касбомӯзон аз ҳисоби занони хонашин ва мардони бекор аз ҳудуди ноҳия аз рӯи касбҳои сабзавоткор, коргари коркарди меваву сабзавот, таъмиргари асбобҳои рӯзгор, таъмиргари техникаи кишоварзӣ, роҳбари хоҷагии деҳқонии хурд ва василгари таҷҳизоти барқии офтобӣ соҳиби сертификат ва тахассус гардидаанд, ки 869 нафари онҳоро занон ташкил медиҳанд. дар шароити рушди босуботи иқтисод ва талаботи рӯзафзуни бозор ба мутахассисони соҳибкасб чунин марказҳо нақши калидӣ мебозанд. маркази рушди малакаҳо дар ноҳияи Данғара барои он фаъолият мекунад, ки ҳар як иштирокчӣ на танҳо дониш, балки ҳунари амалӣ ва таҷрибаи воқеии корӣ ба даст дорад. дар ин ҷо курсҳои гуногуни касбомӯзӣ ва кӯтоҳмуддат ташкил карда мешавад, ки ба талаботи воқеии бозори меҳнат мутобиқанд. ин марказ барои мо занон ва духтарон новобаста аз сину сол имконияти омӯзишро фароҳам меорад. мо дар ин касб тарзи дуруст тайёр кардани консерваҳоро чӣ дар шароити хона ва ё чӣ дар шароити корхона меомӯзем. баъди хатми курс ба мо идрокпулӣ пардохт карда мешавад. барои чунин дастгириҳо ман шахсан аз номи худ ва аз номи тамоми занону духтарон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон изҳори миннатдорӣ баён мекунам. ҳадафи асосии маркази рушди малакаҳо баланд бардоштани сатҳи малакаҳои касбии шаҳрвандон, хусусан ҷавонон ва занони бекор ва хонашин мебошад. мо онҳоро бо интихоби дурусти касб, бозомӯзӣ ва ворид шудан ба бозори меҳнат роҳнамоӣ мекунем. чунин барномаҳо ба фароҳам овардани ҷойи кор ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд. яке аз вижагиҳои муҳими марказ он аст, ки омӯзиш ба натиҷа равона шудааст. ҳадаф танҳо додани маълумот нест, балки омода намудани шахс ба кор, ба фаъолияти мустақил ва ё ба таъсиси соҳибкории хурд мебошад. бисёре аз хатмкунандагони марказ аллакай тавонистанд ҷойҳои кор пайдо кунанд ё фаъолияти шахсии худро оғоз намоянд. марказ ба занон ва ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад. бо фароҳам овардани шароити мусоид онҳо имконият меёбанд, ки истеъдод ва қобилияти худро ошкор созанд ва ба ҷомеа ва иқтисоди маҳаллӣ саҳми худро гузоранд ва дар зиндагӣ мустақилтар бошанд. маркази рушди малакаҳо дар ноҳияи Данғара на танҳо як муассисаи омӯзишӣ, балки як майдони рушд, эътимод ва ояндасозӣ мебошад. ин ҷо ҳар як нафар метавонад қадами нахустинро ба сӯи касби дӯстдоштааш, зиндагии беҳтар ва ояндаи устувор гузорад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сиёсати созанда ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳатто ҷамоатҳои дурдастаи ноҳияи Данғара ба марҳилаи нави рушд қадам диҳоданд. дар ин раванд саҳми соҳибкорони нерӯманд, шахсони ташаббускор ва сокинони ватандӯст хеле бузург мебошад. яке аз чунин ҷамоатҳои намунавӣ ҷамоати деҳоти Пушинг аст. ҷамоати деҳоти Пушинг дар солҳои соҳибистиқлолӣ тадриҷан симои худро дигар намуд. агар қаблан инфрасохтури иҷтимоӣ маҳдуд буд, имрӯз ҷамоат бо бунёду навсозии иншоотҳои гуногун, иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ ба як маҳалли ободу зебо табдил ёфтааст. дар дастаҷамъӣ бо соҳибкорони деҳаи номбурда як қатор корҳои ободонӣ, аз он ҷумла сохтмони роҳҳо, сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар назди мактаб ва бинои муассисаи томактабӣ барои 240 нафар
кӯдакони деҳа имрӯз бунёд карда истодаем. мо ҳама вақт ҳаракат мекунем ки он сиёсате ки роҳбари давлат пеш гирифтааст мо дар қатори вай бошем, дар бари вай бошем. пешниҳодҳое ки роҳбари давлат барои бунёду ободии деҳот мекунад мо дастаҷамона иҷро кунем. аз ин хотир шумо огоҳ шудед, аллакай деҳаи моро дидед, ҷамоати Пушинга дидед, ба як шаҳри афсонавӣ қариб мубаддал мешавад. худо кунад ки соҳибкорҳои мо дастаҷамона боқимонда роҳҳоамонро обод кунанд, боқимонда корҳои дигаре ки барои мардуми мо имрӯз зарур аст иҷро кунанд. ин як ободӣ мешавад. роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки дар паёми худ ба мо ишора мекунад, мо ҳаракат мекунем ки бо сари баланд гуфтаҳои ӯро иҷро кунем. дар ҷамоат муассисаҳои тандурустӣ фаъолият мекунанд ки барои расонидани кӯмаки аввалияи тиббӣ ба аҳолӣ нигаронида шуданд. бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ бо таҷҳизотҳои зарурӣ таъмин буда, сокинон метавонанд бидуни рафтан ба маркази ноҳия аз хизматрасониҳои тиббӣ истифода баранд. ин иқдом сатҳи ҳифзи саломатии аҳолиро беҳтар намуда ба пешгирии бемориҳо мусоидат мекунад. дар ҷамоати деҳоти Пушинг муассисаҳои таълимӣ, мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва синфхонаҳои иловагӣ фаъолият доранд. дар солҳои охир як қатор мактабҳо таъмиру бозсозӣ шуда ба шароити замонавӣ таъмин гардиданд. бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар ҷамоат марказҳои гуногуни хизматрасонӣ, мағозаҳо, устохонаҳо ва нуқтаҳои хизматӣ таъсис ёфтанд. ин иншоот на танҳо сатҳи зиндагии сокинонро беҳтар кардааст, балки ҷойҳои нави корӣ низ фароҳам овардааст. фаъолияти чунин марказҳо ба рушди иқтисоди маҳаллӣ такони ҷиддӣ мебахшад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба корҳои ободониву созандагӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардидааст. дар маркази ҷамоат ва маҳаллаҳо гулгаштҳо, роҳравҳо ва майдончаҳои истироҳатӣ бунёд шуданд. шинонидани дарахтон, гулҳо ва ниҳолони ороишӣ муҳити зистро зеботар намуда барои истироҳати сокинон шароити мусоид фароҳам овардааст. рушди ҷамоати деҳоти Пушинг пеш аз ҳама бо ташаббус ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ иртибот дорад. онҳо бо эҳсоси баланди масъулияти иҷтимоӣ дар бунёди мактабҳо, муассисаҳои тандурустӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва корҳои ободонӣ саҳми арзанда гузоштанд. имрӯз ҷамоати деҳоти Пушинг ҳамчун як ҷамоати рӯ ба рушд шинохта мешавад. иншоотҳои замонавӣ, муассисаҳои тандурустӣ, мактабҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва гулгаштҳои зебо далели равшани онанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ ҳатто ҷамоатҳои дурдаст низ метавонад ба марҳилаи устувори рушд қадам гузоранд. дар таърихи бостонӣ то давраҳои замони соҳибистиқлолӣ то ободии ҷамоатҳои дурдаст ҳама шаҳодат медиҳад ки ноҳияи Данғара бо қадамҳои устувор ба сӯи фардои дурахшон ҳаракат дорад. иншоотҳои замонавӣ, муассисаҳои маорифу тандурустӣ, марказҳои фарҳангу хизматрасонӣ ва иштироки фаъолонаи ҷавонон дар ҳаёти ҷамъиятӣ гувоҳи онанд ки рӯҳияи созандагӣ ва ватандӯстӣ дар ин сарзамин реша давондааст. Данғара имрӯз на танҳо як ноҳияи рушдёбанда, балки намунаи ҳамбастагии давлату ҷомеа ва умеди ояндаи ободи Тоҷикистон аст.